ҳамада салом алайкум дӯстон, хуш омадем ба канали Сем Шарипов. бо шумо ҳастам муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. имрӯз душанбе, барномаи криминални расследванияҳо. яке аз беҳтарин амалҳое ки шахси мусалмон метавонад анҷом бидиҳад чие? албатта ки сафар ба хонаи Аллоҳ. Ва ин чиз ба ҳама шахси мусалмон муяссар намешавад. нафароне ки имконияти иҷрои ин беҳтарин амалро доранд чӣ кор кунанд? ин беҳтарин шанс аст. муроҷиат мекунем ба ширкати Парвозавия. тамоми усулҳоро ба шумо мефаҳмонанд. ба ҳаҷи умра ва фарзӣ ҷои худтонро зайнид мекунем бо беҳтарин шароит ва нархҳои дастрас. марҳамат, фақат ба ватсапҳои ширкати Парвозавия муроҷиат кунед. 185% боварӣ қатъияв дӯсто, муроҷиат кунед. ҳодисае ки имрӯз дар бораш гап мезанем ҳодисаи дароз нест, лекин ба кӯтоҳиш нигоҳ накарда имкон дорад ки дар сари шумо якбора якчанд эҳсосоти гуногун ҷойгир кунад. дар аввал ташвиш мешен, оҳиста оҳиста каме тарс дар дилтон ворид мешавад. баъди чӣ ҳиссиёт иваз шуда ба ҷош ғазаб меояд. дар охир боша хеле ҳам зиқ мешен. лайк мондана фаромӯш накунед. оғоз мекунем барномаро. дар муқоиса аз он вақте ки дар умри одам сарф мешавад 16 минут чӣ қадар вақт дар назарат метавад? вақти хеле ҳам кам. агар ман бигӯм ки 16 минут метавонад ки ҳаёти тара тағйир бида, чӣ? ин видео дар бораи ана ҳамин 16 минут аст ки ҳеҷ гоҳ ман намехоҳам ки бо дил хоҳ обуначии ма чунин 16 минут рух бидиҳад. ҳодисае ки имрӯз дар бораш гап мезанем таърихш оғоз мешавад аз соли 2006 ва ин кор рух метавад бо як мард бо номи Шерман Шизмора. ҳангоми рух додани ин воқеа мард 73 сола буд ва ӯ ҳаёти хеле ҳам хуби мардона гузарондагиай. мардона ба кадом мафҳум? ба мафҳуме ки ин марди нокорӣ ё ин ки бехуш ё ин ки шахсе ки аз кор метарса чунин мард набуд. бештари ҳаёти худша ин мард дар шахта кор кардагиай ки ҷое ҳастае ки ҳар кас тоқату ғайрат намекунад. ба чӣ хотир ки хеле ҳам душвор буданш ҳам як тараф беиста бо хатарнокай. метавонад ки газ барои одам бимра ва ё ин ки аз ҳамада аёнаш чапа шавад. дар болот дар синни 50 солагиш ба нафақа мебарояд аз кори шахта. свишенник мешавад дар яке аз церковҳо. дар ин муддат аллакай давоми 20 сол буд ки ӯ хонадор буд ва фарзандои калон дошт. дар шаҳр ҳама ӯро ҳурмат мекард. яъне ки айни замон шиносоӣ бо ин мард буд ки шумо шиносенша ки чӣ гуна ин шахс буд. ин муҳим аст барои таърихи рӯзи асосие ки мо дар бораш гап мезанем. шинохтани ин шахс барои шумо муҳим аст ки чӣ бо ӯ рух метиҳад. баъдан як паузаи кӯтоҳ барои мардуме ки дар муҳоҷират ҳастанд, баъдан давом метиҳем барномаро. ва ябора то пауза гузаштана чой пойтон ҳамаро омода кунед, то ин ки мумкин аст ки ҳалқтон қоқ шавад. ҳуҷҷатҳои муҳоҷиратиро аз нав кардан дар кор фикри дароз накунед, рош ҳаст. пешниҳод мекунам гузаштани сарҳад Москав Қазоқистон бо мошинҳои замонавӣ Kia Carnival. ронандаи бо таҷриба бехатари шумо дар роҳ ва гузаштани шуморо дар сарҳад кафолат медиҳад. аз салони кушоди Kia Carnival сабаби бароҳат рафта омадани шумо мешавад. гузаштани сарҳад бо ин ширкат тез ва осон мешавад, чунки қонун қоидаҳоеро медонанд ки сабаби мушкилии шумо нагардад. кори муҳима ба фардо нагузоред. шумо метавонед ки айни замон заброниват кунед вақти рафтантона ва дигар ташвиш нашин. ба хости Аллоҳ сафар бо ҳамроҳи ин ширкат оромии шумо ва боварӣ бар рӯзи фардост. ҳамаш оғоз мешавад 19 январи соли 2006. дар ин вақт Шерман бо ҳамроҳи ҳамсараш Руби дар хона буданд. дар болои диван нишаста ё ин ки качпаҳлӯ зада ба мисли ҳаррӯза ҳар як шахс дар хона боша шом чӣ кор мекунад? Шерман газет мехонд, а Руби боша телевизор тамошо мекард. ногаҳон Руби аз ҷош як хат мепара аз доду фиғони Шерман. вақте ки Руби ба тарафи ҳамсараш Шерман мегарда, Шерман ба пеши худаш нигоҳ мекард. хеле ҳам сахт дод мезад. ӯ ҳамин гуна ба назар мерасид ки гӯё дар пешаш ягон чизи хеле ҳам даҳшатнока медида боша. лекин ба ғайр аз девори хона дар назди ӯ ҳеҷ чизи дигар набуд. занаш аз ӯ мепурса: чо кардӣ ту? чӣ дидӣ? лекин Шерман ягон хел ҷавоб наметиҳад ва ба пеши худаш нигоҳ кардана давом метавад. дар аввал ма гуфтам ки ташвиш ва тарс дар шумо ворид мешавад. ин ҳамун замон шай ки дар сари бисёриҳо фикр мешавад ки ягон ҷин надидагиай ё ин ки дигараш. лекин чӣ гунае ки ман дар аввал шумода гуфтам, ҳиссиётотон иваз мешавад. барои ҳам хотир лайк мондана фаромӯш накунед
و دوام میتیم ویدیو را. نمود ظاهری او همین گونه به نظر میرسید که چی چیزی بد رخ داده است با او. چشماش خیلی هم کلان کشودگی بود. با یک نقطه نگاه کرده نمی جنبید. همسرش خیلی هم سخت از این کار نگران میشود و او را آغوش کرده حرکت میکنه که آرامش کنه. بعد یک چند ثانیه ای که گویا او از خود بیرون بود، با خود اومده طرف همسرش میگرده میگه که مرا تنها نگذار وگرنه او مرا میکشه. روبی یگان وقت چنین رفتار شوهرش دیدگی نبود در دوام این قدر سالهایی که یکجا زندگی میکردند. این خیلی هم غیریادی بود برای او. سبب نگرانی میشود که ماشین یاری تعجیلی زنگ زنند. و بله، از تاریخ و رفتار و خاراکتر شوهرش نگاه کرده، چگونه ای که من در اول شما را شناس کردم با این مرد، شما هم میدونین. همسرش هم باور داشت که این مشکلی هسته که شخصا خودش میتونه برطرف کنه ایره. و در این جواب مهمش آنی بود که بعد یک چند دقیقه مرد آرام میشود. لیکن همون شب با یک چند مراتبه دیگر رخ میده چنین حالت با او. زن به خلاصه میآید که تنها طاقت کردن در کاره و این شب میگذره. هر روز دیگر باشه همش خوب میشود. لیکن متاسفانه این زن خیلی هم سخت خطا میکرد. وقتی که صبح زن بیدار میشود، همراه شوهر خودش میبینه که چشماش کشوده بود و تنها طرفی پتالوک خونه نگاه میکرد. همین گونه نمود ظاهری او به نظر میرسید که تمام شب خوب نرفته باشه. بله، چگونه ای که همسرش انتظار بود که این شب روز میشوه و همش خوب میشوه، درک میکنه که حیات شوهرش به مثل پیشینه بر نگشته. از این کار خیلی هم سخت نگران شده با فرزنداشون زنگ میزنن که الکی شخصای بزرگ بودن. بعد این کار هنگام شرمن میفهمه که کسی به خونه او آمدنیه، البته که آمدنی بوده فرزنداشون. شرمن به طرف همسرش میگه که او را سر نتی به خونه، او میخواهن که مرا زنده بگرونه. یعنی که در این زمان یگانه شخصی که شرمن از او نمیترسید ای همسر او روبی بود. بله، این زمان باشه احساسات شما با تغییر می‌یابد نسبت این حالت و این زمان باشه فکر میکنین که مرد دیوانه شدگیه. لیکن نه، دوام بتین تماشا کردن. من شما را حیران میکنم چگونه در یک روز مردی که این قدر سالم بود، جسور بود، اراده سخت داشت، به مثل دیوانه میشود. بله، چون این گپ هست که آدم‌ها در سن پیری رفتن بگیرن، اگر کم کم چنین حالت‌ها میتونه که در او رخ بده در بعضی آدم‌ها. مثال یگان کس اگر مرا در سن سالی بالا تماشا داشته باشه خفه نشین. همین خیلی تحقیقات هست که مثلا تا چند سن سال رفتن میگیره آدم کمی تغییر می‌یابد. با کدام طرف ایش از خود آدم وابستگی داره. لیکن این حالت ما با این مرد گفتن نمیتونیم برای اون خاطری که این در یک لحظه میشود. از تغییرات نسبت به سن سال آهسته آهسته میشود که آدمای اطرافی این را مشاهده نمیکنن. در حالت این مرد در یک شب تماما حیاتی او تغییر می‌یابد. همسرش میگه که شبها او یا خواب نمیرفت، اگر که خوابم میرفت در وقت خواب داد میزد. خیلی هم دهشتناک داد میزد. همه این کار دوام می‌یابد تا 2 فوریه سال 2006. 2 هفته میگذره از یکم پریستوپی که با این مرد رخ دادگی بود. یعنی که در این روز شرمن شیزومورا درد خودش قطع میکنه و همراه درد حیاتش. یعنی که او با تپانچه خودش میکشه. بله، بعد مرگش یک سوالی خیلی هم کلان میمونه که این زمان به همه ما و شما جالبه. همین سوال در جواب یافتن شما را با حسیاتاتون دیگر میکنه. چگونه که من گفتم غضبی بعدن زیق. میگذاریم در قسمی غضبیش. چی شما را میتونه حالا غضبی کنه؟ یک چند ماه پیش از یکم پریستوپی مرد شکمی خیلی هم سخت در میکنه و با همراهی همسر و دخترش به بیمارخانه میروند و دیاگنوستیک میگذارن برای معاین کردن سبب درد در شکمش. دکتر با او میگه که امکانیت خیلی هم کلان داره که سبب درد در شکمی او ژلشنی پوزوره. همه خیلی یک عضو با نام ژلشنی پوزور میگن در شکم او هست. من رزم شده در شما نشون میتم. مهم نیست درباره ای از آناتومی ما گپ زنیم، همین قدر معلوماتش بسنده. و میگن که برای گپ عمیق کردن باید جراحی کنن. مقصد جراحی اونی است که با چشم بینی همو
желшни пузире ки дар бадани одам астай ҳолатша ки дар кадом ҳолат қарор дорад. дарди Шерман ҳамин гуна сахтӣ буд ки ӯ розӣ мешавад ба ҷарроҳӣ. рӯзи ҷарроҳиро мемонад 19 январи соли 2006. дар ин рӯз Шерман бо ҳамроҳи ҳамсараш оромона ба беморхона меояд. ин ягона ҷарроҳӣ дар ҳаёти ӯ набуд. аз ҳамин хотир ӯ ягон хел ташвиш надошт дар бораи ҷарроҳӣ. субҳ оғоз мешавад аз корҳои оддӣ, яъне ки тайёрӣ ба ҷарроҳӣ. духтуро боша омода мекарданд столу таҷҳизотҳои ҷарроҳишона. мард боша дар ин вақт бо ӯ хеле ҳам муомилаву суҳбати хуб дошт. баъдан ӯ қабул мекунад наркоз ва баъди тақрибан 1 соат ҷарроҳӣ ба анҷом мерасад. вақти ҳамун шом Шермана ба хона ҷавоб медиҳанд ва маҳз ҳамун рӯз Шерман дигар шахс мешавад. чӣ рух додак ин рӯз ё ин ки дар вақти ҷарроҳӣ ки ҳаёти мард тағйир ёфт? оилаи Шерман ки дар он вақт аллакай ӯ мурдагӣ буд, метавонанд ки протоколи гузарондани ҳамин ҷарроҳиро дастрас кунанд. вақте ки протоколи тиббиро ба эксперти дахолнопазир нишон медиҳанд, ӯ муайян мекунад ки ҳамаш хуб будай то лаҳзаи истифодаи наркоза. пеш аз ҷарроҳӣ анастезиолог бояд ки як чанд намуд доруҳо ворид мекард дар бадани бемор. як қисми ин доруҳо барои ором шудани мушакҳо ҷавоб медиҳанд, яъне ки тамоми аъзои бадани одам ҳама мушакҳои ӯ мағзи сара гӯш намекунанд, яъне ки одам ҳаракат дароварда наметавонад мушакҳоро. аз дигар қисми доруҳо боша ҷавобгӯ буданд ба худи мағз, яъне ки одама ба хоби тиббӣ мебарад наркоз. яъне ки Шерманда якум қисми доруҳоро ворид мекунанд ки ба шах шудани бадан ҷавобгӯай. танҳо метавонист ҳаракат кунад ба чашмош, яъне ки чашморо ба ин тарафу тараф биҷунбонад, тамом. лекин бадии кор оне буд ки чашмош бастагӣ буд. аз дуюм қисме ки ҷавобгӯай ба ӯро беҳуш карданд, фаромӯш мекунад анастезиолог бизанад. яъне ки Шерман наметавонист ҳаракат карда, лекин беҳуш набуд. дар ин ҳолат ҷарроҳҳо метавонистанд аз ҳаракатҳои чашми ӯ бифаҳманд, лекин чашмаш бастагӣ буд. яъне ки аз ин мо ба хулосае меоем ки оғоз карда аз шунавидане ки дар болои сараш чӣ гуфтестиянд медонист ва ҳис мекард ҳама ҳаракатҳои ӯро, чӣ гуна корди хирург бадани ӯро мебарад ва чӣ гуна узувҳои дурунӣ ӯро меқапанд, ҳамаша ҳис мекард. ва тасаввур кунед шумо дарда. барои чӣ хотир дар аввали видео дар бораи 16 минут гап задем, дар ҳоле ки ҷарроҳӣ 1 соат давом карда бошад. яъне ки ҳамаи даҳшат 16 минут давом мекунад, то вақтере ки яке аз медсестраҳо чашми Шермана мебинад. чӣ гуна чашмаша мебинад дар ҳолате ки дар болои чашмош лата буд. як қисми лата поён мешавад ки як угли чашмаша мебинад ва ҳамшира ҳамун лаҳза ба духтуро мегӯяд ки ӯ ҳоло ҳам ба ҳушай. баъди 16 дақиқае ки Шерман дарди даҳшатнок ҳис мекард, анастезиолог мефаҳмад ки гурӯҳи дуюми наркоза фаромӯш кардае ки ӯро бояд беҳуш кунад. ин ҳолати ғазабӣ буд. бале, дар ин ҷо ҳам боз саволи калони дигар дар ҳамаи мо шумо пайдо мешавад ки хушбахтона ҷавобшам ҳастай. савол чунин пайдо мешавад ки барои чӣ хотир дар ин бора Шерман ба дигарон нагуфт. як аз саволи дуюм дигар ки мо натонистесем фаҳмем сабаби ин гуна рафтори ӯро дар хона. инош чӣ буд? хоб гӯш кунед нагани. баъди оне ки духтуро мефаҳманд ки давоми 16 минут ӯ ҳис кардагия дарда, маълумае ки ӯ мерава муроҷиат мекунад, шикоят мекунад аз болои ё ва духтуро ин кора намехостанд ки аз болошон Шерман шикоят кунад. пас чӣ кор бояд кунӣ ки ӯ шикоят накунад? анастезиолог як доруи иловагӣ ворид мекунад дар бадани Шерман бо номи медазалам. яъне ки ин дору сабаби фаромӯшхотирии кӯтоҳмуддат мешавад ва маҳз ҳамин гуна рафторҳои ғайриоддии Шерман вобастагӣ аз ана ҳамин дору дошт ки Шерман хуб наметавонист фаҳма ҳолата чӣ гап ҳай. яъне ки хотираи ӯ дарда ёд дошт, лекин ёд надошт ки кай, чӣ гуна, аз куҷо, барои чӣ. хотираҳои дард, хотираҳое ки гӯё дарде ки ӯро биридеста бошанд, пора кардеста бошанд, қисман ҳаст, но намедонад ки аз куҷо, барои чӣ, кай, чӣ гуна. ва ин сабаби паникаи ӯ мешавад. фаҳмидан хеле ҳам душвора. барои 100% фаҳмидан ту бояд аз ҷои қарор бигирӣ, лекин ман намехоҳам чунин даҳшата барои ягонтаи шумо ва ҳаракат мекунам ки ба гуфтаҳом бифаҳмонамтон.
агар фаҳмида бошен лайка фаромӯш накунед. яъне ки ана ҳамин хотираи канда ки ҳамун қисмҳоиш ки дар ӯ вуҷуд дошт хеле ҳам сабаби дарди сахт будан ки номуайяниш сабаб мешавад ки ӯ метарса, ӯра дар охир девона мекунад ки ӯ худша мекуша. дар натиҷа оилаи ӯ аз болои беморхона ба суд арз мекунад ва соли 2008 суда мебаранд. лекин маблағе ки беморхона ба ӯ пардохт мекунад маълум нест чӣ қадар е. ва ин ягона ҳолат нест, дар тамоми ҷаҳон чунин ҳолатҳо рух метиҳад. агар дар байни тамошобинои ман ягон шахсое бошанд ки дар вақти ҷарроҳӣ дарда ҳис кардагӣ бошанд, дуруст нест бародаро. дар вақти ҷарроҳӣ набояд шахс дарда ҳис кунад, агар ки наркоз 100% бошад. ва ҳатто дар амрико мувофиқи баъзе таҳқиқотҳо муайян карда шудагиае ки аз байни 1000 шахсе ки ҷарроҳиш мекунанд, як кас пурра ё ин ки қисман дарда ҳис мекунад. тасаввур кунед ки дар хиди Америка агар ин хел бошад, дар дигар кишварҳо чӣ гуна? ба фикрам ки дар дигарҳо мумкин аз 100 кас як кас боша ҳис кунад. ҳолате ки дар аввали видео шумо тамошо карден, биёен дар инҷа тарҷума мекунам чӣ гуфтеста ин мард. яъне ки як видеои дигаре ҳаста ки ба ин барномаи мо дахолат надорад. модараш рӯй кардагиай, як видео як ҷавонеро ки грижаша ҷарроҳӣ кардагиянд. ма бояд аз инҷа биром. ма бояд аз инҷа биром. ма бояд аз инҷа биром. дар ҳаминҷа видео ба поён мераса бародаро. фикратон дар комментария бинависен, лайк модана фаромӯш накунен. видео тамом шуда, наки баъди видео ма як хабари дигар дорам ки ира бояд дар шумо бирасонам. дар бораи веб канал чӣ гунае ки шумо медонен, аз видеои пешина агар тамошо карда бошен, касе ки надона, ма ва Саломтиҷӣ веб канал дорем ки 250 000 рубла розыгриш кардагием. ва як бор дига мегӯям ки дӯсто, ин конкурс нестай, ягон кас билет намегирад. одамое ки дар веб каналҳои мо обунаанд, ин розыгриш байни ҳамуно гузаронда мешавад. дар хиди веб каналҳо чӣ гуна гузаронда мешавад, маълумоти пурраш дар хиди ҳамун веб каналҳо, лекин суперпризша ман гуфта метавонам дар шумо. суперпризш ин зиёрати хонаи аъло ҳастад ки мо вобастагӣ кардагием бо ширкати Парвоз Авиа. ин бародар як победителя ба хонаи Аллоҳ гусел мекунам. ҳамар аз худаш мегирад. боқимондаи сума мо чӣ гуна разиград мекунем, маълумоти бештара обуначиҳои веб каналҳо худшон медонанд. агар ки шумо бихоҳед дар ин каналҳо обуна бошен, ссилкаи каналҳо дар якум комментария закрепӣ шудагиай ва дар ин каналҳо агар касе надона чӣ гуна видеоҳо мешавад. мисол мегирем веб канали ма чунин видеоҳо. ма дар бисёр видео гуфтагем ки муҳит хеле ҳам сахт опасния. дар аслам бисёр одамо медонанд ҳамин кора. табиатан ӯра ҳеҷ кас психологияро наомӯзонда. барои чӣ одамое ҳастанд ки тарафи ноҳаққа тарафгирӣ мекунанд? ҳаматон ҳамин кора мекунен, дар ҳама кортон ҳамин кора мекунен ва ҳаррӯза ҳамин кора мекунен. дар табиати ҳар як одам ин хатогӣ ҳастае ва оҳиста оҳиста агар муддати ҳафта моҳ ҳамин кор давом кунад, ӯ тамоман аз ақли худаш мебарояд ва ақли ӯ вобастагӣ мекунад аз ана ҳамин гурӯҳ. мозг дар сари хитае, но идораш дар сарит нест. яъне ки видеоҳои мантиқӣ, зеҳнӣ, ақлӣ, чизе ки дар ҳаёти шумо дар корае. ва боша видеоҳои канали Саломтиҷӣ. зиндагиро дар замони мо бидуни ӯ тасаввур карда намешавад. ҳама орзуи ӯро дорад. ҳазорҳо нақша мекашем ки чӣ хел ӯро ба даст орем. баъзеҳо ба хотири ба даст оварданаш ба ҳама кор қодиранд. вай қудрате дорад ки ҳамаро ба ту дӯст ё ин ки душман гардонад. ин чист ки дар зиндагии мо ин қадар муҳим аст. ссилкаи ҳар ду каналҳо дар якум комментария закрепӣ шудагиай. фикри ҳақиқатон дар комментария бинависен дӯсто. видеоҳое ки дар рӯи экрани шумо баромадагиай ссилкаҳош тамошо карданашро фаромӯш накунед ва касе ки мехоҳад блогер шавад дӯсто, ма курс дорам. аз дараҷаи оғозкунанда то ба профессионалӣ тамом маълумоте ки дар давоми таҷрибаи кории худам аз худ кардагием дар курс ҷойгир кардагием ки шумо баъди ин курс яке аз муваффақтарин блогерҳо шавед. ссилкаи курс дар рӯи экрани шумо. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.